Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарем. Боше нама вақт Сарбаланди Хонаобод, аэропорти Дамадедвада қарор дорем. Пешаи ҳама иди Қурбон ҳаматонда муборак боша. Боше нама вақт Сарбаланди Хонаобод ва хостем ки дар ин видеомон ай нарх навои билет шуморо хабардор кунем, барое ки мо ҳам умед доштем ки баъди билетҳо арзон мешавад, ки мисол ранги пешчихел ки нархи пеш буд арзон нашид. Хай иншаллоҳ шояд оянда да арзон шава ва ҳозира шуда нарх навои билета шумо да мерасонам, ки моҳи июл нархҳое ки қимате ки мегум дастрочне барои имрӯзу пага, нархҳое ки арзонай барои охири моҳа бигем. Москва душанбе ай 12,000 рубл то 22,000 рубл, барои пагаи дигара 22,000, 19,000, 20,000 ҳар хелай. баъд компанияро мисол зависид ай компанияша мекуна ки ба душанбе Урал Сомон Айр ютер парвоз мекуна. Москва Кулоб ай 11,000 рубл то 18,000 рубл, Москва Бухтар ай 11,500 рубл то 17,800 рубл, Москва Хуҷанд ай 14,500 рубл то 18,500 рубл, ки метонед барои билет номером дар комментария ҳасте, прямои занг мезанем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки бигирем. Агар ки ҷавоб дода натонистем дар WhatsApp нависе, ҳатман иншаллоҳ ҷавоб метиҳем ва нархҳои ай душанбе ба Москваро мегум, метонед ки ай иҷаам бигирен, аю тараф паспортшона нишон метиҳан мебиён ва нархи рубл қатъи дар назар дорем. Душанбе Москва ай 20,000 рубл то 28,000 рубл, Кулоб Москва ай 20,000 рубл то 26,500 рубл, Бухтар Москва ай 20,000 рубл то 30,000 рубл, Хуҷанд Москва ай 21,500 рубл то 25,000 рубл. ва барои нафарҳое ки мегӯянд ки барои пересечени граница ҳозир нархи туда обратно шумо да мерасонам, ки Узбекистон шаҳри Ташкент туда обратно охири моҳ да бигирен 27,000, а дастрочни байнои моҳ да бигем ай 27,000 то 40,000 Ташкент туда обратно, а Қазоқистон шаҳри Актобеш ай 20,000 рубл то 35,000 рубл, Москва душанбе туда обратно ай 31,000 рубл то 42,000 рубл, ки ҳамин кадом нархе ки қимати гуфтам як бор дига бигӯм, ки дастрочни қиматтар меғалта. А барои проверкаш хайст ва бодна ягон каса проверка накардест, ян айни замон метонед ки спокойно биёен. Ягон саволҳо, ягон нофаҳмиҳо боша, метонед ки нависе, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. Боқӣ паноҳи Аллоҳ. Сарбаланд Хонаобод боше.